тоҷикистон дар тӯли 34 соли истиқлолияти давлатии худ бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳам дар сиёсати дохилӣ ва ҳам дар сатҳи байналмилал ба дастовардҳои хеле зиёде ноил гардидааст. Дар самти дохилӣ ё сиёсати дохилӣ дастовардҳои Тоҷикистон фарогири соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ, фарҳангӣ ва ҳуқуқӣ мебошанд. Бояд таъкид намуд, ки дар давоми ин 13 сола мо тавонистем, ки низоми ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистонро мукаммал намоем, санадҳои меъёрии ҳуқуқиро қабул намоем, ки фарогир ё танзимкунандаи кулли соҳаҳои ҳуқуқ бошанд, сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон ташаккул ёбад ва дар заминаи ин сиёсати ҳуқуқии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон қонунҳое қабул карда шаванд, ки онҳо манфиати халқи Тоҷикистонро мувофиқи Конститутсия дар худ фаро мегиранд ва танзимкунандаи кулли соҳаҳои хоҷагии халқ мебошанд. дигар қисмати масъала аз ҷумла дастовард он аст, ки дар соҳаи иҷтимоъ аз ҷумла илм бисёре аз муваффақиятҳоро кишвари мо ноил гардид, аз ҷумла таъсис додани комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, таъсис додани озмунҳои гуногуни ҷумҳуриявӣ, ки он фарогири кулли қишраҳои ҷомеа гардид. дар баробари он таъсис додани фонди дурахшандагон, ки имконият фароҳам овард, ки аллакай хонандагон ва донишҷӯён дар макотиби олии кишварҳои хориҷа хонанд. дар баробари ин дастовардҳои дигар дар самти иҷтимоиёт сурат гирифт, сатҳи камбизоатӣ поён бурда шуд, нафақа боло бардошта шуд, музди меҳнат бинед ҳама сола зиёд карда мешавад, ки ин ҳам бошад барои ҳам кам кардани сатҳи камбизоатии кишвар, ҳам боло бурдани сатҳи молиявии оилаҳо мусоидат намуд. ва худи президенти кишвар дар баромадҳояшон таъкид менамоянд, ки воқеан истиқлолият барои мардуми тоҷик кулли неъматҳоро дар сатҳи дохилӣ фароҳам овард. имрӯз бо шарофати истиқлолият дар Тоҷикистон сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ҳукмфармо аст. ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон аз ҳуқуқҳои худ озодона истифода мебарад ва мисолҳои мушаххаси истифодабарандагони интернет, дорандагони воситаҳои нақлиёти шахсӣ, харидории воситаҳои дигари ғайри молумулкӣ ё молумулкӣ ба монанди хонаҳои истиқоматӣ, зиёд шудани инфрасохтори иҷтимоӣ ба монанди боғчаҳои бачагон, мактабҳо, донишгоҳҳо, зиёд гардидани муассисаҳои илмӣ ва ҳамин гуна дастовардҳо дар ҳама самтҳо дида мешавад. яъне имрӯз Тоҷикистон дар давоми як 13 сола тавонист дастовардҳоеро ба даст биёрад, ки баъзе аз давлатҳо дар давоми 50 сол ё 100 сол ба он ноил намегарданд. масалан, агар имрӯз мо ба таърихи амрико назар афканем, таърихи 249 солаи истиқлолияти худро дорад ва Тоҷикистон бошад фарогири 34 сол аст. аммо дар давоми 34 сол кулли дастовардҳое, ки дар сатҳи дохилии амрико ба даст овардааст, Тоҷикистон қариб ба онҳо ноил шуд ва барои рушди иқтисодиёт, иҷтимоиёт, фарҳанг ва сиёсат ҳама кӯшишҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар роҳандозӣ шуда истодааст ва аз он халқи Тоҷикистон хушнуду сарфароз мебошанд.